ман шаҳрванди ҷумҳурии Тоҷикистон, сокини шаҳри Душанбе. Чуноне ки мо имрӯзҳо аз васоити ахбори омма огаҳ ҳастем, санаи 16 сентябри соли равон дар маҳаллаи Баҳори ноҳияи Бобурҷон Ғафуров, ки дар масъалаи варзишгоҳ, ки дар он ҷо шаҳрвандони Қирғизистон мехостанд сохтмонеро барпо кунанд, нофаҳмие рӯй додааст ва дар натиҷа тақрибан соатҳои 18-15 ё 20 дақиқаи бегоҳ кирпарронӣ ба вуҷуд омада. Кирпарронӣ зиёда аз 1 ё 1.5 соат давом ёфтааст ва дар ин натиҷа Рустам Убайдуллаев подполковник тоҷик ва 2 сарбози қаторӣ ҳалок гардиданд ва 8 нафари дигар бошанд захмӣ, ҳоло дар беморхона бистарӣ ҳастанд. Ки ин бисёрам ба тафаккури мардум таъсири манфӣ расонидааст. Ва таи 3 соли охир чуноне ки мо шоҳид ҳастем, нофаҳмиҳои байни марзии Тоҷикистон ва Қирғизистон идома ёфта истодааст. Чуноне ки қайд кардем, мо тарафдори сулҳ ҳастем ва мехоҳем ки муносибатҳои бародаронаи ин ду кишвар бозам идома ёбад. Хуллас мо тарафдори сулҳ ҳастем.